Салом дӯстон. Ина имрӯз дар вақти тобистон бисёр гармида ози аҳамият додастам. Дар Корея ай сабаби ки гарми бадай бо боронгарияй димай ҳама маззаш гурехтестай. Барои ҳамин бисёриҳо хона ки омадан мехоҳанд салатои салқинак, яъне дил ба дил ором медодани салато хӯрдан мехоҳанд. Ай ҳамуно якташ и ои мучи меган, яъне ки омехта кардани бодарин бо пиёзу бо пучу меган, яъне чесночни барг кати омехта мекунанд. Салқинак меган, оира худаш, яъне бодаринга худаша моям салқинӣ гуфта бисёртар ош кати дигар чиз кати мехӯрем. Ина камтарак дигар хеламот кати просто бодаринга бо пиёзу бо вай чесночни барг кати баъд камтарак чеснок дохта камтарак тези пези карда нишон метиҳам иншоалло ҳозир. Барои ин мо бо дар кор мешавад 1 килограмм бодарин. Ман инро тоза гирифтам. Бодаринго хеле ки истудагӣ буд, қариб ки вайрон шаванд монда. Агар ҳам хел кунен иншоалло бодаринготон вайрон ҳам намешавад. Барои ин бодарингоро яъне хеле бурида мегирему, ҷои донадорша гирифта мепартоем. Фақат инам хел мемонад. хоб карда хурда бинен як бор. На самом деле раҳмат мегӯем. Метонем байни бодарингоро напартоем. Салати тоҷик карда хӯре намешавад. хоб инам хе бурида мегирем дар оби ҷӯшидагӣ ба намакдор. Аввал оба меҷӯшонему, где-то ҳамо оба гирифта дар булои ҳамин медозем. Ҳозир ман шунда нишон метиҳам. Ина мо да об ҷӯшидестай ба намакай, ина намак дохтагиён. Инҷа да бодарингоро реза кардестам ранги наи. Гирифта партудестам бар байнагиёша. Баъд и оба гирифта и яки тайёр кардум бодаринга инҷа да медозум. Где-то 3 дақиқа меистад. Баъди 3 дақиқа оби хунукда шушта партуфтам дар кор. хоб дӯстон, ина бодаринги мо тайёр кардем, гирифтем. Ай дурунаш ваёша гирифтем. Дурунаша холӣ кардем, гирифтем. Ана ако инҷада мо наванги оби ки ба намак тайёр карда будем медозем. 3 дақиқа меистем. 3 дақиқа. Ай хотиртон набурорем. 3 дақиқа истодан дар кор. Баъд аз 3 дақиқа оби хунук шушта мепартоем. хоб дӯстон, ина шуштаам гирифтем. Баъд аз 3 дақиқа оби хунукда шуштаам гуфта будам. Аку ин баъд так намак медозем. Намак. намака бисёртар дозида мешавад бо бардониши. Як бори дига шуштан дар кор оби хунукда мешавад. Шушам. Баъд ина мегам мулёт. Мулёт ба ҷои асалу пасал истифода мебаранд. Шумо метонен вай кунен. Камтарак шакар дозен. Намаку шакар маззаша бо хушуктар мекунад. Диден? Як қошуқчаи майда мешавад. Алдараш мекунем. 15-20 дақиқа ҳамин аҳволда меистад. 15-20 дақиқа бодарингоро ҳам хел мемонем. То ин ки маззаи намак ход дар дуруни вай шавад. Вақти бодаринга ин хе ҷун монӣ, ин хе бем малол бозӣ кунад. Оз ин камтарак сахтар аст. 15-20 дақиқа мемонем. Ана то ин шудана мо чикор мекунем бар шумо. Нимта пиёз. Баъд ина меган пучу. Ина пучу меган. И барги чеснок гӯема мешавад. Нукша гирифта мепартоем. Хоб
размери вай 2 палочка меган. Ина 2 палочка муне ҷош мешавад. Бурида гирем. Шуруъ карда. خب پیازم ای بین بولال میکنین و ما اشتینی خیلی ریزه میکنیم که خیلی نه برکشته ریزه کنیم. اینا خب بوداریم رو تایید شد با نشان میتیم 15 دقیقه پس. خب دوستان تا تیار شدن بوداریمون 10 минуташ гузашт 5 минута кумон چی میگه соусша тайёр мекунем. барои соусш мода дар кор мешад занҷабили сурх, паприкаи сурх. ман 3 қошуқ духтестам. шумо ба таби худтон ба массаи худтон нигоҳ карда ку ман 1 килограмм бодиринг духтестам. я севҷод меган тухми моҳӣ ҳамаям хонада надорад. мисол дар тоҷикистон нестай ба фикри ман и специально нестай духтантон барои табуш медозанд. ба ҷои тухми моҳӣ рибни соус доза мешавад. ман ҳам тухми моҳира ҳам рибни соус 1 қошуқ ва 2 қошуқ духтестам. баъд дар кор мешавад мо ба шакар 1 қошуқ медозем. ана бо дар кор мешавад иҷа ба сенганкару чӣ буда ин сенганкару 1 қошуқ медозем. имбир не хокаи имбир ана чеснок ҳама вақт дар видео мекунам. чесноки ман ҳама вақт дар морозилник меистад. 1 кусочкаша медозам. ана баъд пиёз медозем. пиёз аввал ҳами қаша духта алдараш карда мегирем. иҷада бояд 4 қошуқ об дозем мешавад. барои ин ки обуш камай барои алдарашкунӣ намешавад. ман одат кардагиам ки гирифта карданда ҳам қадар дохтем. ба таби дили худтон 4 қошуқ дозем мешавад. ако массада вобаста гуфтагум ман барои 1 килограмм вая гирифтагим. алдараш ки кардем ако иҷада ҳамо барги чеснока медозем. ишам алдараш карда мемонад. обши 3 дақиқа шудестаи манда 2 дақиқа пас бодарингма як бор оби хунукро шушта мегирам. намаку вайша гирифта мекунем. не хел чеснокотон вай шуданаш мумкин агар дар морозилник бошад. барои ҳам нокунтон майда карда. хоб дӯстон хоб ина дӯстон нами хел мешавад. иҷада бодаринга дохта алдараш мекунем. тайёр меша салати мо. камтара кунҷутни вай партоен кунҷута худша донаҳои кунҷута вобша хушрӯ мешавад цветшма. ҳозир бо нишон метиём. хоб ина дӯстон бодаринг ина
بازی کند باید؟ نه. تیاره ای؟ نه. ششتا پرده نمک بسکه نمک باید سیلور نمک هم بسکه نه دوستان تیار شد. برای کار آمده.